ширкати софсавдо барои зиёд кардани риш ё барои зиёд кардани мӯи сар ё барои дарди меъда ё барои кам кардани вазни худ инчунин доруҳои варзишӣ, протеин ва гейнерҳоро ба шумо тавсия медиҳад. Доставка ба ҳама шаҳрҳои Федератсияи Россия дар муддати 3 соат карда мешавад. Рақамҳо дар рӯи экран. Ва инчунин барои ҳамаи дардҳо равғани сиёҳдона аз софсавдо. ассалому алайкум ба ҳама тамошобинони барномаҳои Сорбон Сафаров. Тамошобинони азиз, мо имрӯз чандин ахборотҳои нав дастрас кардем, ки ба шумо айни ҳол пешниҳод мекунем то охири видео тамошо кунем, то шуморам огоҳ бошед. Аввалин ахбороти мо оиди ҳукумати Ҷумҳурии Тоҷикистон истифодаи зарфу яъне ки баклажкаҳо ва пакетҳоро дар Ҷумҳурии Тоҷикистон манъ мекунад. Баҳодур Шерализода, раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти Тоҷикистон мегӯяд, вуруд ва истифодаи маводи пластикӣ ба кишвар марҳила ба марҳила маҳдуд ва манъ карда мешавад. Раиси Кумитаи ҳифзи муҳити зисти Тоҷикистон изҳор дошт, ки бештари партовҳоро дар ҷумҳурӣ зарфҳои пластикӣ ташкил медиҳанд. яъне ки Баҳодур Шерализода таъкид намуд ва хотиррасон намуд. Кумитаи ҳифзи муҳити зист ва дастгирии ҳукумати мамлакат гуфт, ки давра ба давра воридот ва истеҳсоли истифодаи зарфҳо, яъне ки ҳамун баклажкаҳо ва ки пакетҳое ки пластикиро дар бар мегиранд ба Ҷумҳурии Тоҷикистон воридоташ манъ карда мешавад. Ва инчунин қайд кардан мумкин аст, ки санаи дақиқи маҳдудсозиро ном бурдагӣ нестанд олӣ. Яъне аз кай аниқ манъ карда мешавад воридоташ ё ки истифода бариш олӣ гуфтагӣ нестанд, вале дар ояндаҳои наздик ҳамин чизое ки мо гуфтем дар Ҷумҳурии Тоҷикистон манъ карда мешаванд. Ба гуфтаи Шерализода, аллакай бисёри кишварҳо аз истифодаи маводи пластикӣ даст кашиданд, бархе онро манъ ё маҳдуд карданд ва кишварҳои дигар низ омодагиашонро барои чунин иқдом баён доштанд. Як ахбороти дигар оиди дархости мусалмонони Федератсияи Россия, махсус шаҳри Москав, барои сохтмони масҷидҳои бисёр дар пойтахти Русия, яъне ки шаҳри Москва. Дар шаҳри Москва бисёре аз мусалмонҳое ки қарор доранд дархост намуданд ба ҳукумати Федератсияи Россия, пешниҳод намуданд, ки сохтмонҳо яъне ки масҷидҳо дар Москав махсус зиёд карда шаванд. Инчунин қайд кардан мумкин аст, ки ин дархост ба сабаби афзоиши зиёди намозгузорон дар пойтахт ба миён омадааст. яъне ки Шӯрои муфтиёти Федератсияи Россия қайд намуд, ки шумораи мусалмонон дар Москав ба таври назаррас афзоиш ёфтааст. 4 масҷид наметавонад пурра намозгузоронро қонеъ кунад ва онҳо маҷбуранд, ки ҳоло дар зери борону барф дар пиёдагардҳо намоз хонанд, қайд карданд дар хабарнома. Аз ҳамин хотир талаб карданд, ки масҷидҳо дар шаҳри Москав зиёд карда шаванд. тамошобинони азиз, видеомона ҷамъбаст мекунем ба ҳамин ва ягон савол дошта бошед, агар дар комментария саволотона бинависонед. Барномаи оянда ҳамаи саволое ки нависондагиен мехонем ва ҷавоб мегардонем. Дар канали мо обуна бошед то барномаҳои дигар. Худованд ҳамаи мо шуморо нигаҳбон бошад.